ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозиро обуна шидагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонаворо сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд 89,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ. духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 60 метри квадратӣ. ремонти хонаҳо миёна. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 89,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ. 2 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, подвал ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб. нархаш 400,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 12 микрорайон. якхонага квартира дар 6 ошона қарор дорад. 42 метри квадратӣ, новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, магазин, садик дар наздикиш аст. нархаш 175,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, маҳаллаи зарафшон. духонага квартира дар 16 ошона қарор дорад. 42 квадрати метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 225,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, 92 микрорайон. духонага квартира дар 12 ошона қарор дорад. 79 квадрати метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 15 ошонага. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 76,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Борбад, сехонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 65 квадратный метр, ремонти хонаҳо замонавӣ, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 50-шонага. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 260 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19-ум микрорайон, духонага квартира дар 1-ум ошона қарор дорад. 57 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, садик, магазин, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 308 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, духонага квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 48 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, бозор, садик, банлиса дар наздикиш аст. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 249 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, сехонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 48 квадратный метр, хонаҳо без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 255 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, духонага квартира дар 11-ум ошона қарор дорад. 86 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 635 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.